ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи ҳама каса созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай дар имрӯза навор гӯш кунем ки чи аст бардро чизои арзон гарани бисёрое кардагиянд я мошини киногияйне ки мошини арзонак нархеш 10500 сомон мега нарха гӯш кардӣ мошини арзон 10500 сомон астай мотороли сечарха ба бензин меравам хеле астай як бародарда хона ё квартира дар кораи шаҳри Душанбе замин астай 40000 сомон хонаҳои замини бисёрое кардагиянд аз ноҳияи Дӯстӣ, ноҳияи Ҳамадонӣ, ноҳияи Вахш, ноҳияи Кушониён ва шаҳри Душанбе. Квартира арзон астай аз шаҳри Бохтар, ноҳияи Зафаробод ва шаҳри Душанбе. Қизиқи видео ҳамияи бардорои азиз ки 4 комната квартира 100,000 сомон. Видеора то охша тамошо кунен, ҳами 4 комнатара 100,000 бихарен ки ҳози хидо мехарамш да. Аз ки ҷо хона замин квартира дар кораи дар комментария бинависен, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Ва касе ки хона дора, мошин дора, квартира дора, гов мол дора, чизе ки барои фурӯхтан дорен метавонен ки дар WhatsApp ма роиш кунен, ман барои харидоро я рекламаи созиш мекунам. Мисли ҳар вақта Аднон Алайкира ба ягон тиёқ бизанен, касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки хонаҳои арзона пропускат накунен канали мада чӣ хунам кнопкаи подписатсияра биҷиқен шеруи нар мерем ака устоста. дӯстони азиз, пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам Гуруза Перевоз ки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория дар бардро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай Хичон мераванд, бора Айдистон мегиранд. Нархш бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардро фақат занг бизанен, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. шеринар ака видеот ана сар шид ами мошинои адди чи арзон агаб мезанем, баъд хонаҳои фули фулда мегзарем. Бо диққат мара гӯш кунен, я 10 минут перекур куненда шеринар. Бардорои азиз, ана Opel Vectra A бидай, Opel Vectra A мошинои гарани бақувватанд. соли баромадаш 1990 солай, сӯзишвориш газ бензин кор мекуна, мотораш 1.6 мега, мотора нав кардагием. Коробка механик, хадавои балонош среднияй, як бакавой ай сини шафёр шикастагияй. бакавой фаҳмиден, бакавои мисол дами мошин та мебини конам хеле бакавоиш бардорои аз сини ҳами шафёр шикастагӣ бидай. Адрес шаҳри Ваҳдат, деҳаи Панҷикон. Адрес шаҳри Ваҳдат, деҳаи Панҷикон бардорои азиз. нархша 10500 сомон мега. нарха нигаҳ ки 10500 сомон. касе харидор боша кам тарак савдо мешава. пули урусӣ қатъи 64000 рубл мешидай. номерои телефонаш, номерои расияша имо WhatsApp дора. ҳозир занг бизанен, мошини арзона бихарен. пушаймон намешӣ бовар ки. оли хел чизои арзон гарани бисёрай, мумкин хонаи арзонам биёбид дар ҳами видео шеринар. бардорои азиз, ами эълона бо диққат гӯш кунен. як бародарда хона ё квартира дар кор шудагиай ай шаҳри Душанбе кредит боша. ними пулша ана пешакӣ метавона дода. ана сумаш бардорои азиз то 250,000 сомонира боша мешава гуфтагиай. марҳамат на касе ки хонаи заминӣ ё квартира дошта бошен, то 250,000 сомона. инами бародар ними пулша ҳозир мета, нимша бад мета. хайна номерои телефонаш имо WhatsApp дора. марҳамат касе ки дошта бошен, занг зада қатъи ами ака маслиҳат кунен. ана ака бардорои азиз мегзарем ба хонаҳои арзонак. и хонаи десем бардоро қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ, номи пешинаш Ҷиликулай, деҳаи Тоҷикобод. аз сентри ноҳияи Дӯстӣ 4-5 километр дуртар. яъне ки аз сентри ами Ҷиликул 4-5 километр дуртар бидай. 10 сотиқ заминда 3 дар хонаи аднаскадни кардагӣ, ремонтш миёнай, овсвеч ҳастай мега, ҳуҷҷатош 100%. қариби хонада Якшанбе бозор наздикай. ана қариби хонада бардорои азиз хеле гуфтам Якшанбе бозор наздик бидай, ҷои зурда бидайне ки нарша бардорои азиз 95000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешава. пули урусӣ қатъи 579000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст, занг зада маслиҳат кунен. номерои поёнгиш имо WhatsApp дора, номерои расияшай.
дӯстони азизе, монда набошем, бо монда шидагӣ бошен, лайка биза, мондагӣ да юдуд мебироя. Бардорои азиз, мотороли фурӯшӣ, ана моторолои зурайне ки мотороли фурӯшӣ сечархай сӯзишвориш бензин қатӣ бидай. Зурне ки ягон ҷо да наимонем, я бақлашка запас да аму кисад мегирӣ, да ягон ҷо бензин тамом шид, рехта рафтан мегирӣ. Ами бензин қатӣ гарани бисёр мегарда и мотороло. Ана сӯзишвориш хеле гуфтум бензин, мотораш 150 мега, краска, баллон, ана мотораш созай. Адрес ноҳияи дӯстӣ, шаҳраки Гаравтӣ давдай. Бардори азиз, нархша нигаҳ кинен чӣ хеле арзонай. Нархиш 9000 сомон. касе харидор бошен арзон мешава. 55000 рубл мешидай. У хай намешава, бигирен ам ям ода мумкин пулша бирорӣ. дӯстони азиз, квартираҳои арзонда қариб омадесем да. дӯстони азиз, хонаи десен заминия қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ, пешина номаш Московская, касе намедона, пишти заправкаи чордарагиё. 6 сотиқ заминда 3 дар хонаи барак кардагӣ ремонт миёна мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ бо 4 дар хонаи калона, фундаментош рехтагия чӣ хеле да сурат десен, ов свеч ҳаста ҳуҷҷатош 100%, 80% гирди хона маҳкам, ошхона, баня, ҳоҷатхона, аловхона дора, оғили нопурраам доштай. нарша бардорои азиз 135000 сомон мега арзон мешава. ё ба хонаи заминӣ ё квартира дар шаҳри Душанбе Алишам мекадай. хай номерои телефонош аз занг зада маслиҳат мекунен. 135000 сомон, пули урусӣ қатӣ 787000 рубл мешидай. долларшам дар бар экран навистагиам. ана меҳнатҳои моро қадр кунен, занг бизанен, хонаи арзона бихарен. номерои телефонош имо WhatsApp дора. лайка фаромӯш накун. овоз камтар гирифтеса, чӣ хеле бовар ками ҳаво гармай, арзколаи хини кам мезанӣ, хаяк чӣ хеле охӣ? даи нахрӣ намеша охӣ. бардорои азиз, ана хонаи фишӣ қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Тоҷикобод, деҳаи Навобод ва Мускинобод. ай круговои шаҳло 10 километр дуртар тарафи раҳи Калхозобод. мисол касе ҳамин территорияи қирғанен фаҳмиден ки ҷоша гуфтеса. ай круговои шаҳло 10 километр сини ана Калхозобод мера, ҳами синда бидай. 6,5 сотиқ заминда 4 дар хонаи калон кардагӣ, кайлдорам дора, баня дар друншай. ремонт чимиёнае мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ, ов свеч ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, ошхона, аловхона, ҳоҷатхона, навес, чойлови ангурам доштай. қариби хона да мактаб, магазин, масҷид, медпункт наздик бидай. бардорои азиз, хулосая ҷои зур да бидай, нигаҳаш ки. нарша бардорои азиз 280000 сомон мега арзон мешава. пули урусӣ қатӣ 1,632,000 рубл мешидай. номерои телефонош аст, занг зада хонаи хишура бихарем бешухӣ. гарини маъқул шид. дӯстони азиз, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. ҳамин хонае ки ҳозир гапш мезанам, ана ба чизи чораш фурӯхта мешидай, мақсад нархиш арзонае, бо диққат гӯш кунен. ин хонае десем бардор қарор дорад дар ноҳияи Кушониён, номи пешинаш Бохтаре, касе намедонад, ҷамоати Бӯстонқалъа, деҳаи Сабзавод, пеши мактаби 23 да бидай. 4 сотиқ заминда ду дар хона қатӣ кайлдорш кардагӣ, баня дар друншай, ремонт чимиёна, бо як хонаи ана меҳмонхонаи дигарам фундаментош рехтагӣ бидай, ов свеч ҳастай, ови дарёрам доран, ҳуҷҷатош 100%, ана ҳоҷатхона доштай, 500 дона сменблок барои ошхонаву дегдонхонашам ҳастай, як мошин санги калон, як мошин шебен овардагианд. гирди хона бардорои азиз маҳкам, дарвоза часпондагӣ, телевизор, қолин, парда ва ғайра бисёр чизош месодай. хулоса бардорои азиз, чӣ хеле гуфтам, бисёр чизош месодай. хаймсол занг зада мепирсен. нарша 200,000 сомон мега, касе харидор бошен арзон мешава. пули урусӣ қатӣ 1,190,000 рубл мешидай. номерои телефонош аст, занг зада хонаи арзона бихарен.
бисёри бардору гуфтабуданд ки шаҳри душанбе хонаҳои заминиам. Бонем бардори азиз як хонаи заминӣ фасон мадароӣ кардагиам бо диққат гӯш кинен. Неки срочная бардори азиз. Срочна хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Гипразем тарафи Пахтакор пеши балниса да будай. 4 сотиқ заминда 3 дар хона қатъи веранти калонш кардагӣ, ремонт миёна ачхеле десен, овсвеч ҳасте ҳуҷҷатор 100%, ошхона баня ҳуҷҷатхона дора, гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ, қариби хона да мактаб, магазин, балниса, масҷид наздик будай. Нарша бардори азиз 340 000 сомон мега арзон мешава. Срочни бардору ана ё буфурӯшанд шабояд ё ба секомната квартира дар шаҳри Душанбе алиш мекунанд. Мақсад ҳам фурӯшӣ ҳам алишӣ. Неки срочни бардори азиз номерои телефонаш имо WhatsApp дора зангзда маслиҳат кунен. Пули урусӣ қатъи 2 млн 26 000 рубл мешидай. бардорои мо бисёр заминам мепарсанд. бардорои аз ин як замини арзон барои шумо ёфтем, гӯш кунед. Ин замине десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор, ана 8 сотиқ заминай. мега ки срочно мефурӯшам дар ноҳияи Фархор 8 сотиқ замин, фундаментҳои дар хонаш рехтагӣ, замин ҷойгир аст дар аэропорти Чоргул, ов светеш ҳастай мактаб дар наздикишай. номером имо WhatsApp дора кор мекуна мега. нарша бардорои азиз 40 000 сомон арзон мешава. пули урусӣ қатъи 239 000 рубл мешидай. марҳамат, касе заминхарен аз ноҳияи Фархор зангзда маслиҳат кунен. шерои наре мегзарем ба даҳум эълони имрӯза я 3 квартираи ана арзона гап мезанем, баъд хоб мерем ки ҷои мо да шав шид. бардорои азизи квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод, 4 хонага дар 4 этаж қарор дора 70 квадратни метрай. 4 хонагара хит кадена бардорои азиз. 4 хонага дар 4 этаж хеле гуфтам, ана домои пешина хона без ремонт коробка гуфтагиай. хай мисол мумкин ремонташ ана бе ремонт боша, средни ремонт дошта боша, без ремонт коробка гуфтагиай. хай мисол ана рафтаи пеш мебинен. дар ноҳияи Зафаробод дар наздики канал дар Меҳнатободш мега нархша 100 000 сомон арзон мешава. пули урусӣ қатъи 595 000 рубл мешидай. харидори аниқ занг зада 4 комнатара 100 000 сомон бихарен. пул мешид ҳозӣ мехаридимаш да. видеои пешнар аҳамият додам, гуфтанд ки шаҳри Бохтар квартираи арзон мусағирача, гуфтам гап нест. бардори азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, як хонага дар 2 метр қарор дорад 24 квадратни метр. домои пешинане ки квартираро нав ремонт кардагӣ буданд. соҳиби квартира мега ки дар маркази шаҳри Бохтар, рӯпарӯи бонки Эсхата, пеши супермаркети Ёвар хона таъмири нав дорад. қисман ба чизи чораш фурӯхта мешидай. дар наздики мактаби 6, литсеи 1, парки Калон, бозори Фаровон, стоматология, поликлиника мебошад. ҳамин чизо наздикай. хона балкон надора, харидори конкретни занг бизананд, беҳуда занг назанен мега. нархш бардорои азиз 170 000 сомон мега. дӯстони азиз, пули урусӣ қатъи 1 млн 11 000 рубл мешидай. ва бардорои азиз ҳамҷа соҳибаш илтимос кардагия ки беҳуда занг назанен. бардорои азиз марам илтимос мекунам ки касе харидор нестен, занг назанен. маълумот чайсар хушту гӯш кунен, ба занг бизанен касе харидори аниқ бошен. дӯстони азизам, мегзарем ба эълони навбатӣ. анаи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, як хонага дар 1 метр қарор дорад 26 квадратни метр, Гипразем Навбаҳор гуфтагиай. дом бардору намастройкай, хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки як хонага 26 квадратни метр бо ремонт. мақсад ремонт дошт ачхеле десен. соколни дом мега бардорои азиз. соколни дом фаҳмидена? хай мисол касе ки уже фаҳмид, худаш фаҳмид. нарша 180 000 сомон мега, таргават мекуна. пули урусӣ қатъи 1 млн 70 000 рубл мешидай. бардорои азиз, як хонага 1 метр шаҳри Душанбе, Гипразем 180 000 чхеле гуфтам 1 млн 70 000 рубл. долларшам дар бари экранак навистагиам. номерои телефонаш аст, касе харидори аниқ бошен, зангзда ана квартираи арзонаи шаҳри Душанбе бихарен охи.
خواهد دوستان عزیز، این امروز نسترینی بود با خیلی قطعون چخچخ کردیم. انا خانه و زمین و مترول کوارتیر و ماشین همه چی روی کردن، خلاصه ارزان تر برای شما را رکلام کردم. فکر میکنیم که اوجه با فکرم سکرین شات کردین پگازنگشون میزنیم. برداری عزیز نگاه کنین ساعت، اگر ساعت کمتر دیر شده باشه پگازنگشون بزنین که مثال شاود خواتیر نکنین ده. مثال همین خانه فروشو، مثال انا ماشین فروشو یا مترول فروشو را مقصد شوی بعد زنگ نزنین. شیروینر خیختون اوجه فهمیدین. خبرداری عزیزی با نواری خانه‌های فروشی امروز از که جایی که مثال همه چی روی کردن حرکت کردن برای شما را نرخشون گفتم. فکر میکنم که نرخای تنج بود. از که جایی که خانه زمین کوارتیر نموندم در کامنتر بنویس، ما ارزان تری افتاد در کانال میمونم. و اگر اون کس خانه ماشین است که برای فروختن دارین، نمره ما اول ویدیو ده یا یکم کامنتر نمره ما ذکر ریپیت کردگیم در واتساپ شروعش کنید. ما برای خریدارا رکلام چات کش میکنیم. چه خیلی کی مثال از گپ زیسم هم خیلی گپش میزنم. و برداری عزیز کسی که تا آخر ویدیو را قطعی چخچخ کرده تماشا کردین در کامنتر رقمی 5 زویزده را بنویسین. من میفهمم که شما تا آخر ویدیو را تماشا کردین. و دوستان عزیز انوازی یک ویدیو یک جیان میمونم، یک ویدیو دو در میمونم. از سببی که پاش بریدگی هم برداری عزیز کم کم مثال کسل میشوه. برای همین داروواش برای اگون چی مثال دارو مثال اگون پول در کارشون میشوه پدرشونده کم کم مثال دارو در کار میشوه. برای همون یک چی هم باشه دستگیریش کنین گوش کنین. نه دوستان عزیز додара ки дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданаш да соз будая 3-4 рӯз пасаш аз зону поёнтар бардро почааш аввал сирх шида баъди сирх шидан сиёҳ шида дигар илоҷиш нашида дидан ки мисол почааш сиёҳ шида почааш аз зону камтар болотар биридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонае бардро 1 ҳафта пас 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири аллоҳ хайр мекунанд чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунан гуфтага барои доруош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардро агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен. хана бардро мисол бо хитон гӯш кунед.